Шабатон бахайр башоди, дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Шукронаи худомо ҳамсозим хубаем. Касе ки дар эфир набуд, и торт барои ҳамон одамое, касе ки дар эфир буд медонем, мо дар эфир торт тайёр кардем. Инем хеле гулакоша мондем, болоша инаю посипкай, дӯстони азиз, инаю посипкай. Инем хеле тайёр кардем. И торта бисквитоша дар духовкаи навак пухтем. Раҳмати калон ба ҳама он касоне ки дар комментария навистанд табрикот кардан барои тӯҳфаҳо. Бениҳоят аз ҳама миннатдорам. Раҳмати калон. Ман ҳар яки шумода ҷавоб додам. Мумкин ягонтата ҷавоб надода бошам, лекин ман ҳамата ба фикрам ки ҷавоб додам. Раҳмат, миннатдорам. Як бори дигар миннатдори худро ба баҳри шумо мерасонам, дӯстони азиз. Вай намира иҷо бо камтар хир омадеста, чӣ хел омадеста? Ай пеш бо дига хелай чӣ хеле ки дар видео бо дига хел метова. Аз ҳама миннатдорам. Миннатдори худро инами аинҷа мерасонам. Бисквитоша боша ман дар чӣ пухтам? Дар ҳамин духовка пухтам. Ҳатман пага чӣ мекунам? Тарзи тайёр карданша дар ин духовка дар эфир гуфтанд духтарако ки нишон бите апаҷон, хоҳарои мо, ки ман насиб боша пага ҳатман ки нишон метавам дар ин духовка чӣ хел пухтанша. Хай пухтам, ягон ҷош насӯхт. Бугем дар одул чӣ хеле ки як тарафаш дам мекард, як тарафаш не, идау хеле нашидак шуруъ хай пухта гирифтам. Инам хеле оро додем. Бо и видео и торт барои касоне ки дар эфир набуд, дар эфир будагиҳо дида буданд, лекин дар эфир бо хира мегӯянд. Нахай видеода ай пеш хушрӯтар бинедша. Ма дина чӣ карда будам? Дина инаира касе ай доштай, баъд касе ай доштай гуфта ки ина ин тараф буку, тақ намекунам. Вақте ки мо искадем и худуш тақ мекардай, да ина ин минут дамони, баъд дига тақ карда мешитай. Вақте ки дар дастак мемонӣ дар ин тараф, бо торик шид, дар дастак мемонӣ, дига тақ ҳам намекардай. Баъд бисёриҳо номаша пурсидан дар эфир, дар эфир пурсидан, ина Султан Лукс ай. Духовкаи зур будай, ҳозирашта озинавай, ҳозирашта зур будай. Хай дирунашта уно чизо пизоша мондагим. Инам хеле дӯстони азиз, духовкаи бениҳоят ҳозирашта зур будай. Хай таърифи бад накунамаша. Пага насиб боша нишон метавам бо чира пухта нишон метавам. Ина номаш касе ки хариданияй, марҳамат. Барои хӯроки шом боша барои кӯдакора тайёр кардастам мастоба ба алафҳои баҳорӣ қоқ кардаги будам, хушк карда мондаги будам, дӯстони азиз. Ба ҳавай кардастам. Чӣ хеле ки дидаистед, бушрой бӯи баҳор мекуна гуфта. Чӣ надохтам ростигап, не лӯбиё дохтам, не нахӯд, тоқа бринҷ дохтам. Бринҷова гуфта. Фариза бисёр мастобара нағз мебина. Кай ки бупурша авқот чӣ бикунем Фариза? Бугу мега ки мастобе. Ма худумам хеле мегӯям. Оча чӣ кардасти? Бугам мегӯям мастобе. Ягон вақт мастоба кардаста боша. Ваямам хеле ёд гирифта ки оча биё мастобе ку гуфтам мегира. Барои аму, барои кӯдакора и бига баъди эфир инем хеле кам тарак мастобае ба ҳамин алафҳои баҳорӣ кардастам. Кам тарак каравчакам қоқ кардаги будам, дӯстони азиз. Намедонам куҷо кардам, куҷо дамондам. Дар халтача карда духтагиём, райҳонам хелеро гирифтагиём. Ваям куҷо мондам намедонам. Идуташа ёфтам, оша наёфтам, каравчака наёфтам. Шаварам бениҳоят дӯст медора, қоқшам таршам мебинам, буша бениҳоят дӯст медора. Бисёр фатир мекардам. Барои аму наёфтам. Бо ҳамаи алафҳои баҳорира хай дохтам. Хай нав ҷӯшта дуромадай, кам хай чоша гирифтам мегирам, кафокоша. Инам хеле барои хӯроки шом инам хеле пухтастем. Ба мо иштиёи таом. Касе хӯрдаистед ба шумоам иштиёи таом, дӯстони азиз?
دوستانی عزیز این ماهوش میگه شعر میخونده شعر کنی یا شعر بخون سلام علیکم بگو دوستانی عزیز با شعر بخون سلام علیکم دوستان عزیز. چه خیلی شعر میخونی ساز بخون چه خیلی شعر میخونی شعر بودیزنی تنسیبه بخون بودیزنی تنسیبه پسنیا سایگرا دنیا پدر تو جهتا دل مراز اوه молодец а кто چی چوجا زج ای هم зайчик دیگه یگام چی دیگه نمیدونی موی کلاس هدوی کتفریو دوستان عزیز فریضه بایدک میخونده کنی یا باید بخون اتی تو دوست نداری چرا زنگم میزنی پیش رفتش چی میگویی از منی دیگ نداره مدارین جدایی کاش بیایی بودیس ای مامی молодец анаку بودیس مامی تنسی بطه بودیس مامی تنسی و بسمتک نو پدر و کدا اتا دیدی مرس молодец чай чуجима бо ё шеър хонсадиям ё байд хондам байдак дӯст надорир хондам ина дӯстони азиз фариза қити маҳваш байдак хондан шеърак хондан маҳваш дар соли нав тайёри и шеър хонди аз ёд кардӣ مفتاحی شاهی یا دولتی хай хайр хушгӯ майлаш хай дӯстони азиз محیطی تا همینجا باشه ویدیو رو به پایان میرسانیم تا ویدیوی آینده در پناه خدا باشد خدا نگهدار هر یکی ما و شما باشد خیر хай бугед маҳваш бихез خیر фариз фага دیگه نمیخوام خудод назан майли хай дӯстони азиз то влогҳои оянда дар амони аллоҳ бошед محیطی